қаҳрамони барномаи навбатиамон Аслиддин Раҷабзода дилвохтаи санъати муҳорибаи омехта аст. вай сокини ноҳияи Рӯдакӣ аст. ном бурда машқу тамринро аз муҳорибаи Унифайт оғоз карда дар чандин мусобиқаҳои хурду калон муваффақ шудааст. машқу тамринро зери роҳбарии мураббӣ Зокир Омадқулов дар толори барҳавои Федератсияи Таҷмаҳв мегузаронад. чун ба санъати муҳорибаи омехта гузашт, аз худ таъссуроти амиқа боқӣ гузошт. далели ин гуфтаҳо метавонад чемпионати ҷаҳон оида ба муҳорибаҳои омехта дар Аморати Муттаҳидаи Арабӣ бошад. ман ҳамчун устоди Аслиддин Раҷабзода ҳамина гуфтаниам ки Аслиддин 12 сол шуд машқ мекунад. яке аз варзишгарои беҳтарини толори варзиши мо аст. ӯ дар ин 12 сол хело натиҷаҳои хуб нишон дод. ба қарибӣ дар чемпионати Осиё дар Лубнон ҷои якум гирифт. чанд бор ҷоизадори чемпионати ҷаҳон аст. худшам бачаи хоксора, бачаи нағз. мо хело умедҳои калон дорем оянда. имрӯз тасмим гирифтем ки бобати ҳамин ду дастоварди шоёне ки дар соли 2025 ба даст овардед ҳарф зарем, чун ин яке аз дастовардҳое мебошад ки аслан барои ба даст овардани ин дастовардҳо бояд варзишгар машқу тамринҳои пайвастаи хешро ба роҳ монаду заҳмату талошҳои зиёд кашида ва баъдан ба ин гуна дастовардҳо ноил мегардад. мо низ итминони комил дорем ки аслан ба даст овардани ин дастовардҳо барои шумо ҳам кори саҳлу осон набуд. барои ин боварӣ дорем ки заҳматҳои зиёд кашидед ва баъдан ба ҳамин гуна натиҷаҳо расидед. ҳамин тавр? бале, дуруст қайд кардед. ҳар як варзишгар дар пеши худаш мақсад мегузорад, машқ мекунад ва ба орзуҳои худ бирасад. чемпионати ҷаҳон ки дар соли 2025 дар Аморати Муттаҳидаи Араб баргузор гардид, дар он ҷо иштирок намудед ва ҷоизадори ин мусобиқа гардид, ҷоизадори ҳамин чемпионат шудед, яъне ки мақоми сеюмро ба даст овардед. ҳамин тавр? бале, мо пеш аз ин мусобиқа рафтан ба толори варзиши Таҷмаҳв машқу тамрин кардем ва ба чемпионати ҷаҳон сафар кардем ва дар он ҷо сазовори ҷои сеюм гаштем. вақте ки ҷои сеюмро гирифтед, албатта ҳар як варзишгар ҳадафу мақсадаш танҳо қаҳрамон шудан аст. ҳастанд баъзан варзишгароне ки ҷои дуюм сеюм ҳам вақте ки ба даст меоранд бо он яъне ки қаноатманд мешаванд. хуб, аз ҷои сеюм гирифтаи худ то куҷо шумо қаноатманд шудед? бале, ҳар як варзишгар мехоҳад ки дар мусобиқаи чемпионати ҷаҳон ҷои аввалро гирад ва ман аз ин ҷои сеюм роҳафтадон ҳастам ва дар он ҷо варзишгарони пурқуввату бо таҷриба зиёд буданд ва ман дар пеши худ мақсад гузоштам ки дар мусобиқаҳои дигар сазовори ҷойҳои намоён мегардам. хуб, биёед мушаххастар мегӯем ки яъне ки рақибони шумо аз кадом давлатҳо буданд, бо киҳо шумо худозмӯӣ кардед? якум ҳарифи ман аз давлати Анголия буд ки ман ӯро бо усули буғӣ кардан мағлуб кардам. хеле хуб. чӣ гуна барои шумо муяссар шуд ки як рақибе ки барои шумо ноошно аст ин гуна усулхати ӯро шикаст бидиҳед? чун на ба ҳар варзишгар ин гуна усули буғӣ кардан ё ки усули лад додани даст муяссар мегардад. дар аввал ӯро ман омӯхтам ва ҳамин имконият омад ки онро ман буғӣ кунам. хеле хуб. вақте ки буғӣ кардеду ҳариф таслим шуд ё ки идома дод буд? бале, таслим шуд. то довар рақобати шуморо манъ кардан идома дод ё ин ки аллакай дар ҳамин ҳолат таслим шуд? вақте ки рақиб таслим шуд, чӣ эҳсосот шуморо фаро гирифт? ман хурсанд шудам. ин усулро истифода бурдам ки ман ин усулро ҳар рӯз дар машқҳоям такрор мекардам ва инро дар мусобиқа гузарондам. хеле хурсанд шудам. чуноне ки қайд кардем, Аслиддин Раҷабзода зери роҳбарии мураббии Зокир Омадқулов тамрин мегирад. худи Зокир Омадқулов машқу тамринро аз бокс оғоз кардааст. ном бурда дар фаъолияти варзишгариаш дар якчанд мусобиқаҳо иштирок карда муваффақ шуд ва албатта яке аз шогирди фаъолаш Аслиддин Раҷабзода мебошад.
мавсуф дар мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ дар иҷрои санъати муҳорибаҳои омехта худро гум накарда аст. Аз музикаи муҳорибаи омехта бохабар буд, зеро усулҳои гӯштӣ, кикбоксинг ва боксро дар муҳорибаи унифайт омӯхтааст. ҳамин аст ки дар чемпионати ҷаҳонӣ яке аз муддаии асосӣ баҳри ба даст овардани мақомҳои ифтихорӣ эътироф мешуд. асдлдин вақте омад хеле хурд буд, 6 сола буд. Ба ӯ хеле қатиш кор кардем, машқ кардем. хушбахтона ба ин рӯзҳо расид. дуюм ҳарифи ман аз давлати Италия буд ки ман ба он то охири рам муҳориба кардам ва онро мағлуб кардам. чӣ гуна мағлуб кардед? Аз рӯи ҳисобҳо ё ин ки бо ягон намуди усул? аз рӯи ҳисобҳо. тафовут чӣ гуна буд? Бо ҳисоби чанд рақибро шикаст додед? фарқ миёни ману ӯ зиёдтар буд ва холҳои ман аз он зиёдтар буданд. Ман онро мағлуб кардам. ҳамаи ҳамин рақобатҳои шумо дар як рӯз мегузарад ё ин ки дар як рӯз як рақобат баргузор мешавад? ҳамаш дар як рӯз мегузарад. барои шумо мушкил нест дар як рӯз ин қадар муҳорибаҳоро гузаронидан? мушкил ҳам бошад, бояд мо сабр кунем ва ин рақобатҳо дар ҳамаи мусобиқа ҳаст. ин рақиби баҳрайниро чӣ гуна шикаст додед? ду ҳарифи дигари ман аз давлати Баҳрайн ва дигараш аз Аморати Муттаҳидаи Араб буд ва онҳоро ба ҳисоби холҳо мағлуб кардам. хеле хуб. аслан ҳар як варзишгар дар рафти анамин мусобиқаҳо як усули дӯстдошта, як усули маъмулӣ дорад ки бо анамин усул бештари рақибони худро мағлуб месозад, шикаст медиҳад. ҳамин гуна усулҳоро шумо истифода мебаред? бале. чӣ гуна усул аст усули дӯстдоштаи шумо? рақибонамро ман бисёртар бо зарбаи пой шикаст медиҳам. мусаллам аст ки ислоҳи иштибоҳ дар мунтазам гузарондани ҷамомади муштараки таълимиву тамринӣ рафъ меёбад ва Аслиддин камбудиҳои ислоҳшавандаи худро ба хубӣ медонист. аз ин роҳ диққаташ танҳо ба пайваста гузарондани машқҳо равона гардид. натиҷаи меҳнати пурсамар аз ҳад зиёд шифтаи санъати муҳорибаи омехта шудан Аслиддинро дарҳол ба ҳайати дастаякачӣ даъват карданд. аз ин гуфтаҳо бармеояд ки акнун масъулияти бештари ӯ фаро расид. ҳамин тавр пас аз мусобиқаи ҷаҳонӣ боз имкони дар сабқати осиёӣ ширкат варзиданро пайдо кард. асдлдин дар машқҳо ба дигар варзишгаро ёрдам медиҳад, ҳаракат мекунад ки оҳо ҳам ранги ҳамин Аслиддин пеш раванд. Аслиддин вақте дигар мусобиқаҳо рафтанӣ шуд, дар зал баъди машқ мегӯяд ки устод ман ҳаракат мекунем ки ҳамин мусобиқа дар ҷои аввал гирам. бачаи иродаи мустаҳкамдор да, бачаи банангу баномус аст. дӯстони азиз, албатта ҳастанд варзишгароне ки ҳам бо қувваи пой, яъне ки зарбаро иҷро мекунанд, ҳам бо қувваи даст, яъне ки метавонанд ки бештар бо ҳамин қувваи дасту пой кор намоянд ва чӣ гуна ки Аслиддин қайда буданд, яъне ки бо қувваи пой, яъне ки бештар зарба мезананд. албатта ин ҳам як тактикаву усули Аслиддин Раҷабзода аст ки рақибонашро бештар бо зарбаи пой шикаст медиҳад. ҳамин тавр? хеле хуб. Аслиддин, вақте ки дар ин мусобиқа ҷои сеюмро гирифтед, хуб, барои ҷои сеюмро гирифтан бубинед ки ин қадар бо рақибони пурқувват, бо рақибони ноошно андари рақобат шудед, то куҷо итминон доштед, то куҷо боварӣ доштед ки мақоми сеюмро шумо ба даст меоред? ҳар як варзишгар бояд пеш аз ҳама дар худ боварӣ дошта бошад ки дар мусобиқаҳо сазовор ҷойҳои намоён гардад ва ман аз худ боварӣ доштам ки дар мусобиқа дар як зина мебароям. яъне ки дар як зинаи муайян шумо сазовори ҷое мегардед? бале. хеле хуб. аз ҷои гирифтаи худ шод шудед? хурсанд шудед? бале, хурсанд шудам. хуб, пас аз ҷанбасти мусобиқа, вақте ки дар ана ҳамун зинаи ифтихориро истодеду парчами Тоҷикистон баланд бардошта шуд, чӣ ҳиссиёт шуморо фаро гирифт? муҳаббати ман ба нисбати парчам зиёд шуд.
ба ҷуз Аслиддин дар ноҳияи рӯдакӣ варзишгарони фаъол хело зиёд аст. яке аз онҳо Абубакр Рустамов мебошад. ном бурда дар фаъолияти варзишгариаш ба чӣ дастоварде ноил гардида бошад ҳам қабл аз ҳама заҳмати беандозаи устодашро дар мадди аввал мегузорад. андеша мекунад ки кори босамаровари мураббӣ дар иҷрои дурусти тамриндиҳӣ ва дарк кардани масъулияти баланди касбиаш вобастагӣ дорад. ман дар 2022 дар чемпионати ҷаҳон дар вазни 31 килограмм баромад карда будам ва дар он ҷо се ҳарифи худро доштам. се ҳарифи худро мағлуб карда сазовори ҷои сеюм шуда будам. баъд аз он ман дар 2023 иштирок кардам. дар он ҷо ман бо ду ҳариф иштирок кардам ва дар он ҷо мағлуб шудам. ман дар 2023 дар чемпионати ҷаҳон дар Амироти Муттаҳидаи Араб иштирок карда будам. дар он ҷо ду ҳарифи худ доштам ва дар он ҷо мағлуб шудам ва ман баъд аз он ба худам мақсад гузоштам ки дар чемпионати ҷаҳони оянда ки ба медал бармегардам. ман баъд аз он дар 2024 дар чемпионати ҷаҳоне ки дар Амироти Муттаҳидаи Араб баргузор шуда буд, дар он ҷо 4 ҳариф доштам. дуюм ҳарифи ман аз Амрико буд, сеюм ҳарифи ман аз Тоҷикистон ва чорумин ҳарифи ман ки буд аз Амироти Муттаҳидаи Араб. бо он дар рақобати финалӣ вохӯрдем. бо он мо рақобати мо то охир давом дод. баъд аз он дар пирӯзиро ба ман доданд ва ман дар чемпионати ҷаҳон ба сазовори медали тилло баргаштам. пеш аз мусобиқа рафтан мо дар ҳамин толори таҷмаф машқу тамрин кардем ва чӣ хеле мебинед ки дар ин ҷо ҳамаи шароитҳо ҳаст ва мо хеле хуб метавонем аз ин чизҳо истифода барем. яъне ки ба осонӣ метавонед аз ҳамаи ин шароитҳо истифодаи хуб баред. бале. албатта дӯстони азиз, Аслиддин Раҷабзода дуруст қайд намуданд. ҳоло мо дар як толори қарор дорем. ин толори варзиши таҷмаф аст ва дар ин ҷо тамоми шароитҳои муосири варзишӣ дар ин ҷо қарор дорад, яъне ки таъмин карда шудааст барои варзишгарон, барои нафароне ки масалан ҳамоишҳои таълимию тамриниро умуман федератсияи таҷмаф дар ҳамин ҷо мегузаронад, дар ҳамин толор ва аз ягон чиз танқисӣ надоранд. ҳамаи таҷҳизоти замонавӣ дар ин ҷо қарор дорад ва албатта барои ин бояд ҳар як варзишгар танҳо машқу тамрин кунад, дар назди худ мақсад гузорад ва кӯшиш кунад ки натиҷае нишон бидиҳад ки дар оянда номи давлату миллатро, яъне ки бо номи нек муаррифӣ созад. ва Аслиддин, чанд рӯз шумо дар ин толори варзишӣ машқу тамринҳоро гузарондед? дар ин ҷо моро мураббиён Умадхудо Зокир ва Қандов Рамиддин моро тайёр карданд. албатта ман миннатдории худро ба ин мураббиён мерасонам ки моро тайёр мекунанд, ба мусобиқаҳо сафарбар мекунанд. чӣ боис гардид ки маҳз шумо ҳамин риштаи варзишро интихоб намудед? Чун намуди муҳорибаҳои омехта як намуде ҳаст ки дар ин намуди варзишӣ ҳам бо дасту пой варзишгар кор мекунад, ҳам зарба ба ӯ мерасад, зарбаҳои қавӣ. ҳар вақте ки шумо ин гуна зарбаҳои вазнинро яъне ки ба худ қабул мекунед, чӣ гуна худро ҳис мекунед ва шудааст лаҳзаҳое ки аз машқу тамринҳо, аз идомаи машқу тамринҳо даст кашед? бале, ман аз хурдсолӣ орзу доштам ки дар ин намуди машқу тамрин кунам ва дар оянда дар мусобиқаҳои ҷаҳонӣ ва осиёӣ баромад кунам. баъзан ҳолатҳо мешавад, мо хаста мешавем ва бояд мо ба ин роҳ надиҳем, бояд сабр кунем, чунки мақсади мо то охир ҳаракат кардан аст. воқеан дар тарбия ва рушди тоза гирифтани намудҳои варзиш саҳми мураббиён назаррас аст, чаро ки танҳо имкон дорад то варзишгарони лаёқатмандро ба воя расонад, дар сурате агар дар кораш масъулият дошта бошад. Аслиддин, боз то ҷое ки мо маълумот дорем, дар соли 2025 дар кишвари Лубнон чемпиони
осиё гардид. Ҳамин тавр? бале. Биёед атрофи ин суҳбат мекунем. Чӣ гуна ба ин мусобиқа шумо роҳ ёфтед? Дар ин мусобиқа бо киҳо андари рақобат шудед? нафароне ки дар ин мусобиқаи чемпионат иштирок мекунанд ки дар мусобиқаи ҷумҳуриравӣ сазовори ҷойи аввал гарданд. ман ки дар ин мусобиқа ҷумҳуриравӣ ҷойи аввалро гирифтам ва роҳ ёфтам ба мусобиқаи осиё. Дар чемпионати осиё чӣ гуна барои шумо муяссар шуд ки ҷойи аввалро бигиред? дар вазни худ ду ҳариф доштам, яктоаш аз Ироқ буд, яктои дигараш аз Покистон. ман ҳар дуи ҳарифонамро аз ҳисоби хол шикаст додам. аз бин ҳар ду ҳамин рақибон рақиби пурқуввати ҳамин бигӯем ки шикастнопазир буд барои шумо кадоми инҳо буд? аз ҳама рақиби ман пурқувват ин покистонӣ буд ки вай дар мусобиқаҳои ҷаҳонӣ сазоварҳои ҷойи дуюм, сеюм гаштааст. аз ҳама рақиби пурқуввати ман ин покистонӣ буд. аз кадом ҷиҳат шумо ӯро яъне ки баҳо мегузоред, яъне ки пурқувват буд? яъне ки аз ҷиҳати қувваи ҷисмонияш пурқувват буд, аз ҷиҳати техникаи варзишиаш арзанда буд? Чӣ гуна шумо техникаи варзишӣ? яъне ки аз ҳисоби техникаи варзишӣ тавонист ки ягон усули ҳамин варзишиашро дар муқобили шумо истифода барад? якчанд маротиба усулҳояшро дар муҳориба иҷро намуд ки ва ман онро нагузоштам. аз сабабе ки ман дар чемпионати ҷаҳон сазовори ҷойи сеюм гаштам ва дар назди худ мақсад гузоштам ки дар мусобиқаҳои пешбурда сазовори ҷойи аввалро мегардам ва ман ба мақсадам расидам. ман хело ашки шодӣ рехтам ки ва солҳои зиёд инро орзу доштам ки парчами Тоҷикистонро дар чемпионатҳои осиё ва дар чемпионатҳои ҷаҳон баланд бардорам. бале ман хело хурсанд шудам. бо фароҳам овардани шароити созгори машқварзӣ иштироки варзишгарони ватанӣ дар арсаи ҷаҳонӣ тадриҷан беҳтар гардид. айни ҳол аслиддин ва абубакр зери роҳбарии мураббӣ зокир умадқулов ба мусобиқаҳои минбаъда омодагии ҳамаҷониба мебинанд. албатта мақсаду мароми ягонаи онҳо ҳарчи бештар партафишон намудани парчами давлат дар арсаи ҷаҳонист. умед аст ки мусобиқаҳои сатҳи баланд дар мавсими нав ба варзишгарони ватанӣ бобарор хоҳад гузашт. аз нигоҳи шумо варзишгар бояд дорои кадом хислатҳо бошад? албатта пеш аз ҳама бояд варзишгар хоксор бошад ва дар машқҳо танбалӣ накунад. Асалиддин, соли 2026 оё дар ягон мусобиқа иштирок намудед? моҳи феврал дар мусобиқаи шаҳри Душанбе Таҷмав иштирок кардам ва сазовори ҷойи аввал гаштам. хеле хуб. аллакай шумо соли 2026-ро бо натиҷаи баланд шурӯъ намудед, ҳамин тавр? бале. хуб, дар ин мусобиқа киё буданд рақибони шумо? аз кадом минтақаҳои ҷумҳурӣ буданд? ҳарифони ман ду нафар аз шаҳри Душанбе буд, яктои дигараш аз шаҳри Ҳисор. аз ҳама рақиби пурқувват аз миёни ин се ҳариф кадоме аз онҳо буд? аз ҳама рақиби пурқуввати ман аз шаҳри Ҳисор буд. шудааст ки дар ҳамин мусобиқаҳои дохили ҷумҳурӣ бо варзишгароне ки шумо рӯбарӯ мешавед дар якчанд мусобиқа бо онҳо қуввоозмоӣ карда мешавед? рақиби финалгии ман як бор манро мағлуб карда буд. Кадом сол? соли 2023 ва ман дар назди худ мақсад гузоштам ки ин дафъа бояд ман онро мағлуб созам. дар пеш мусобиқаҳои ҷумҳуриравӣ ва осиёӣ ва ҷаҳонӣ дар пеш бисёр аст ва ман машқу тамринҳои худро хуб мекунам ки дар он ҷо сазоварҳои ҷойи аввал гардам. ба ҳамсолони худ ман маслиҳат медиҳам ки ба корҳои ношоиста даст назананд ва биям дар ин толорҳо машқу тамрин кунам, парчами Тоҷикистонро баланд бардорам. ман миннатдории худро ба президенти федератсияи Таҷмав Даврон Ҷӯраев мерасонам ки моро хеле дастгирӣ мекунад ва дар мусобиқаҳои ҷаҳонӣ сафарбар мегардонад. бинандагони гиромӣ суҳбате доштем бо ҷоизадори чемпионати ҷаҳон ва қаҳрамони осиё дар соли 2025 аз рӯи намудҳои муҳорибаҳои омехта Аслиддин Раҷабзода ва мо таҳиягарони барнома дар оянда ба ин варзишгари парчамбардор барори комёбиҳои беназиру орзуманд ҳастем.